کجاش ده؟ چیه چه مرد اینجا؟ دیام خیلی وای تو دیرا پارا دامونو میشو وای میاد тавсия метем ба шумо ширкати дорфурӯшии соф савдо ва тамоми дардҳо даво агар мехоҳед қадди худро баланд кунед риши худро ғафз кунед рӯи сартон мерезад аз доғҳои сафеди рӯ танқисӣ мекашед ва шарм медоред пеши ёру рафиқотон вазнатонро кам кардан мехоҳед ё зиёд кардан ҳатман муроҷиат кунед ба соф савдо ба ҳама дард даво ва табобати осон безарар раво. Салом алейкум ҳаматонда тамошобинои канали Tojikon Group ва ҳозир мо тайёрем ки запс кунем треки ватан хуба ё ғарибира ва ҳамин запси мо давоми запс чӣ хели ҳолатҳо мешава ва ҳамин трек чӣ хели запс мешава пешкаши ҳамаи шумо мекунем ҳатман тамошо кунем ва меҳнатҳои моро бо подписатсия ва лайк қадрдонӣ кунем. Зиндаву саломат бошем, давоми навора мебинем. ёди ватан дорад дил неки ватан дури бадай ма мардам неки дарди ғариби зури бадай ғами хона гиё азобу дардиш кадомиш хубай ватан ё ғариби ё ки ҳардиш уҷа хона гиё иҷа нони ҳалол суми соз уҷа ғамхор дори иҷа ба кор намерава ноз уҷа да киная робаи зиндагира каши иҷа омадӣ намеша дарди дурӣ начаши ёди ватан дорад дил неки намешава рафта як моҳа ойли ки уҷа намебарад як ҳафта маҷбурӣ ки тоқат куниву банди миёна маҷбурем гуфта э ғариби тиканди миёна иса ҳарфе меэс омад напурсид ки ҳуҷҷат дорӣ сабаб чӣ буд намедонем ҷарима панҷазорӣ дорӣ меспорӣ надорӣ печат мезанад депорт хуни ҷигар мехӯрию ҳаромӣ мезанад торт ёди ватан дорад дилхона бирем ё ки монем тан метем ба им ё падҳамӣ ё падҳамиёшон навистагианда ёрам барои ҳам чор тавохирам айсар бра уже падҳамӣ битошон навистагианд Ana mu bad dohil narxش چه میشه نرخه تو بگو خبره جان مرم ندارم میسو تو خودت بگو یا بار دیگه یا تاجده Kofiyoş konuşlar ki bazı tekstleri mağluş etme mağluş ҳо короче ҳамон падвай гуфтагиашада хеле гуфтагия ки мезанам ки наметақаша ютуб задумаш все равно ютуб хардидаш мисол суратаи нафтоме ҳамин короче ҳамин темп ҳамин бит метаяшаде гап мезанам یا بار دیگه خیلی تو خودت بانه بکن شراقی SMS ننویسی ای کی دنیایی چهار تشمه گیرم یا بود گرفتم خیلی بین خود این короче این чисто برای کتی همون بود یا که просто برای فیل بدید под стиль французский, Азиатском брат. А ты тайорай нависаги, тайорай, а?
Dayom. Xayr, vay kod ira paradamonu misol aydım yatay diğer şeyden git. Çok da var işkoya da misol ya ki yaptı ko misol ya yani no. Yok da Dobra. Baya короче там хелексадан да корки короче пурушкан да ватандан gidiyor metin ki puruşkan ki şöyle Dash. telefona bakıyor ya bir tane kuruyor bir soru da Ben Amuran deset şadidim короче ki уже misal vayo Shalom dedechke. Salamat yokhu. Shalom Allah korun ishtagam khonam yokhuba. Patbev ki brat. Korda brat aka. Oh. Çok hadi. Bir şey çekmem bence. Ya sen? İyi gayko. Olmadı. Oh, her şey. Dalit kan uğrarsan. Ben koyayım gire dalit. Já çiziyor Tito Festa'ya. Ay xonagio budro brat. Dash. Tur bля juran danga taksi kormekuna mega ona shagon qad gshnaymondagim ku kornes mega bromadan problemay daya roz mega baya azoba joshida me bro ya klient ame bari sus mega no me doni sumi taksi ra bati khadat bakhri Да, бля, коряма му. zayok shida shonay makana Даже до хидмон таксиста уже ноид кейстан вообще кор нестаига. Я ҷурам такси мезанад. Сивсе бла. 500-400 лева тоза кор мекард ози. ozi va shida ya Ози ҳамун сумихча ел мебро. Айса. Bana muhabbatan aysa. Oluča taksi haj to vaja bod kam kadaj
суми баша мисол Километраж. ҳар рӯза шар не А, ҳар рӯза рӯза шар шар. таксио бар метан ку аренда اولش درگان چی میگیری برا؟ کو بیا؟ آه کیف کنه کجاش ده؟